Соли нав ҷоиз аст ё не? Конкретно. Соли наве ки дар ӯ ташкилӣ набошад, соли наве ки дар ӯ рост накунӣ, яде панҷутина назанӣ, ин соли нав конечно нодуруст аст. Ба Аллоҳ масхарагӣ мекунӣ, ба оёти Аллоҳ масхарагӣ мекунӣ, ба Расулуллоҳ масхарагӣ мекунӣ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ба шаъири ислом ту масхарагӣ ва сотирӣ мекунӣ. Амин нос ҷоиз аст ё не? Дар ҳадди зарурӣ бародар дуруст аст. Баъд аз имонат кофир шудӣ. Ба хотир чӣ кофир шудӣ? Ба хотир истеҳзо масхарагӣ. Соли нава ҷашн гирифтан ҷоиз аст ё не? Соли наве ки дар ӯ ташкилӣ набошад, соли наве ки дар ӯ яде шиша набошад, соли наве ки дар ӯ рост накунӣ, яде панҷутина назанӣ, ин соли нав конечно нодуруст аст. Дар соли нав бояд ташкилӣ намоӣ, яду шишаяк бояд накриват кунӣ, яду панҷотинаяк бояд рост карда задан гирӣ. Ин аст соли нави ҳақиқӣ. Ҳазор раҳмат, ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. Миннатдори худро баён мекунам. Ба фикрам ки шумо ба саволҳои худ ҷавоб гирифтед. Шайх, бо ман як саволи дигаре дорам. Бале. Ҳамин арақа хӯрдан ҷоиз аст ё не? Арақ. Арақ аслан ҷоиз нест бародар, арақ. Чӣ ҷоиз? Ҷоиз нест. Чӣ хел ҷоиз аст ки дар дастархон на нон аст, на гӯшт аст, на як хӯроки серьёзный аст. Чӣ хел арақро хӯрдан мумкин аст? Марҳамат, бикаши як гӯспанда, биза. Ҷоиз аст? Дуруст, дуруст. Гӯспанд боша, гӯшт боша, дуруст аст. Ҷоиз аст. Бале. Ҳол амин нос ҷоиз аст ё не? Дар ҳадди зарурӣ бародар дуруст аст. Фаҳму фаҳмо, раҳмати калон, раҳмат. Ташаккури зиёд. Як савол дигар доштам. Як савол. Ҳамин сигарет, сугарет, сигарет, сугарет, сигарет кашидан мумкин ё не? Чӣ сигарет? Дуд сигарет. Бародар, ин гуна саволҳо аз куҷо меояд ба сари шумо? Чаро ин гуна саволҳоро ба ман медиҳед? Сигарет дуруст нест бародар. Бале, да. Аслан хоси дурустии худро дорад. Бале. Чаро? Мумкин аст баъд як панҷотинаро задан, мумкин аст ягон донаке кашид. Ин ягон донаке ба хайр аст. Сарам ро гарон кардӣ бародар. Магарам баъд аз барнома як пачка сигарет ёфта диҳӣ та. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ایره خوب گوش بگیره، یا آیت قرآنه. ایره گوش بگیره کسانی که سر قرآن، سر دین، سر ثقافت اسلامی، سر مدارس اسلامی، سر مساجد اسلامی، سر علمای اسلامی، سر خطبای اسلامی، سر از اینا این چی میگه؟ رشخند میزنه. یا آیت قرآن گوش بگیره و کسایی که رشخندی رو تایید میکنه یا آیت قرآن گوش بگیره اگر به قرآن ایمان داشته باشه. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. ولئن سألتهم، و اگر شما از همین مردم ها با سوال بکنین، از همین انسان هایی که ای گپا را میزنن، فکایی میگن، رشخند میزنن سر الله، سر رسولش، سر ملائکه، سر اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم، سر علمای اسلام، سر مساجد اسلامی، سر مضامین اسلامی، وقتی که سر از چی شون، وقتی که سرشان سوال بکنید، لا یقولن، حتما حتما یا چی میگن؟ انما كنا نخوض و نلعب. ما ساتیری میکردیم، مذاق میکردیم، ما یک تبخوشی میکردیم. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. بگو برشان أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. بر از این شخص میگن به الله مسخرگی میکنی، به آیات الله مسخرگی میکنی، به رسول الله مسخرگی میکنی صلی الله علیه و سلم، به شعائر اسلام تو مسخرگی و ساتیری میکنی. ابالله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون لا تعتذروا. عذر نکنی، عذرتان قبول نمیشه. قد کفرتم بعد ایمانکم، بعد از ایمانت کافر شدی. به خاطر چی کافر شد؟ به خاطر استهزاء و مسخرگی. امروز چقدر مردم هستن که فکایی رو جور میکنن سر الله، سر رسولش. اینجا میگه آمنت بالله و فکایی های یک تندور فلانی از بین میبرد، الله را تشبیه میکنه به همراه یک مخلوق و گپای میزنه که من فکاییش نمیتونم تکرار بکنم. بس از که کافر شده و بس از که فکایی را گفته. ابالله همه قدر برش میگم که تو فکایی را که میگی ابالله و آیاته و رسوله و رسوله کنتم تستهزئون لا تعتذروا. من هم میگم که البته مرا کس نگویه. آیت قرآن میگه قد کفرتم بعد ایمانکم. کافر شدن بعد از چی؟ بعد از. یعنی این مخصوص منافقین هم نیست، برای کسی است که ایمان داره لکن چی میکنه؟ به مسخرگی و ساتیری و فکایگویی تمسخر در شعائر اسلام میکنه.